دوستان عزیز السلام علیکم. امروز 23 январи соли 2026 мебошад. деҳаи чорбоғ, ноҳияи варзоб. ба шумо нишон медиҳам ниҳолҳои пайвандии дарахти чормағзи пеканро. вақте ки ман номашро чормағз нагуфта пекани холӣ гуфтам, бисёр одамҳо аз ман пурсиданд ки ин чи? ин чормағз аст. чормағзи пекан, пеканҳои пайвандӣ. мана ҷои пайвандиҳо кардагиҳош. мана пайванд кардаги ҳаст. мо ин чормағзро аз хориҷи кишвар овардем. ин чормағз дар ҳосилдиҳӣ бениҳоят зур аст. ба 8-ум, 9-ум, 10-ум солда аллакай 100 кило зиёд мебандад. дар 4-ум солаш аллакай мебандад, чунки пайвандӣ аст. дорем пайвандиаш, дорем бепайвандаш. Бепайвандаш дар 8-ум, 9-ум сол мебандад, ин пайвандиаш дар 4-ум сол мебандад. чормағзи пекан. нархи пайвандиаш 150 сум, бепайвандаш 60 сомонӣ. ҳозир ман дар назди шумо шикаста нишон медиҳам ки ҳамин пеканаш чи аст. мана дидед а? ҳамин пекан. ин дар бозор нархи ин дар бозор сафедашро мефурӯшанд аз 100 сомонӣ зиёд, 120 сомонӣ бошад. агар инро тоза карда фурӯшед, яворо бо қимат мешавад. ин хел фурӯшед, мумкин 70 сомонӣ фурӯшед. ман ин нарх ба деҳқонҳо мегӯям ки агар кунед, агар пекан кунед, пеканзор кунед, дар минтақаҳои гарм ниҳоят нағз мешавад. 100 донааш аллакай ҳамадонӣ меравад, 200 донааш шаҳртӯз меравад, 150 донаи дигар мондагӣ аст. ҳарчи зудтар харидорӣ кунед, марҳамат, ба телефони 988 30 59 99 900 00 44 89 занг занед ё ба WhatsApp муроҷиат кунед. мана ҳозир ман мешиканам, мебинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ба як даст мана остакак мана. дидед? шикаст мана. якта шикаст. пӯсташро мебинем, мегирем, дарунашро мебинем. дидед пӯст чӣ хел осон ҷудо мешавад, ранги тухм пӯст мешавад ва як лухт ба даст шумо мебурояд. мана бинед. мана дӯстони азиз, пекани мо пӯст шуд. пекани мо пӯст шуд ва омодаи истеъмол шуд. пекан ниҳоят чормағзи ширин аст. аз чормағзи мо фарқият дорад. чормағзи мо инқадар ширин нест. чормағзи мо беҳтарин аст, лекин охи аз дохилаш ки ҳар намуда чиз аст, составаш дохилаш витаминҳояш дигар аст. дидед? ин пекан аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мехӯрем, ба шумо маззашро мегӯем. ҳамин чормағз фақат бо маззааш, фақат қиматаш. манам дорон азиз, муроҷиат кунед 988 30 59 99 900 00 44 89. чормағзи пекан, пайвандиаш 150 сомонӣ, бепайвандаш 60 сомонӣ. ман фикр намекунам ки шумо дар тоҷикистон чормағзи пекана пайвандиашро дастрас кунед. инчунин мо дигар чормағзҳо дорем. ҳозир дар назди дигар чормағзҳо рафта нишон медиҳем. ана аз ин чормағзҳо дорем. ин бениҳоят чормағзи хуб аст. ниҳолаш 50 сомонӣ, бениҳоят ниҳоят бақувват аст. ҳозир берем пеши ин чормағзу ба шумо нишон медиҳем. ҳамҷорони азиз, дер накунед ки кам мондагӣ аст. марҳамат. чормағзи пекан. дар паноҳи худо бошед.